Дӯстони азиз, дар ин ҷо як канали ютубии барномасоз тивиро ба шумо тавсия медиҳам, ки бисёр канали хуб аст. хоҳиш мекунам ба ин канал обуна шавед. дар ин канал видеоҳои зиёде оиди барномасозӣ, компютер, интернет, вайфай, телефон ва ғайраҳо мавҷуд ҳастанд, ки ба забони тоҷикӣ мебошанд. бовар дорам ба шумо писанд меоянд. силкаи ин каналро дар таги видео дар описание гузоштагӣ ҳастам. марҳамат дароед. қаблан раҳмати калон.